салому алайкум шунавандаҳои азиз. ман ҳуқуқшинос Ширин Иброн ва имрӯз дар каналам дар бораи ҳамин модари тоҷик ки номаш Амина Холова мебошад, аз деҳаи Қизилқалъа, ноҳияи Хуросон мебошад. ӯ мегӯяд ки ҳеҷ кас надорад ба ғайр аз як додаре ки дар Ғозималик номаш Саидаҳмад Холов аст, дигар ҳеҷ кас надорад ва ҳамон додараш низ ӯро ба хонааш роҳ намедиҳад ва нигоҳу бин намекунад. Ин модари зор, ин модари хор дар кӯчаҳо нишаста талбандагӣ мекунад ва шабро дар хонаи мардум рӯз мекунад. ман ҳаминро гуфтаниям ки ин моҳҳо солҳо ба ҳамин талбандагию сарсонӣ саргардонӣ машғул аст. фақат ҳаминро гуфтаниям ҳамватанони азиз дар ҳамон ноҳия масъулин ҳастанд, раиси занҳо ҳастанд ва кормандони масъулине ҳастанд ки дар кӯчаҳо гашту гузор мекунанд ва аз ҳоли ин зан албатта бохабар ҳастанд. мо мусалмон ҳастем ва мо ин модарро мебинем. боре ҳам ҳамин уламоҳои дин ки ин дар назди масҷид мешинаду талбандагӣ мекунад, дасти ин занро гирифта ҳамроҳи ҳамон раиси занҳо ба хонаи додар мебурданд ва якдигарфаҳмӣ мешуд. мумкин ки ин дар хонаи додар роҳ меёфт ё ки агар муносибати инҳо хуб намешуд, ба воситаи суд инро маскун мекарданд. ба воситаи қарори суд ки маскун мекарданд, дигар додар ҳуқуқи ба ин гап задан надошт. агар ин хона аз хонаи падару модараш бошад, ин зан ҳуқуқ дар он ҷо 100% дорад ки яъне мероси падару модараш аст, бояд ҳиссае гирифта он ҷо зиндагонӣ кунад. агар ин модар шавҳар надошт, фарзанд надошт, бехонаву бедар аст, додар ки инро нигоҳу бин накард, қонун ҳаст, давлат ҳаст, бояд ин ба воситаи қарори суд маскун шавад дар хонаи он додар ва додар уҳдадор аст дар асоси кодекси оила моддаи 95 боби 15 уҳдадорӣ таъмини ин апаро ба гардан гирад. ин дар қонун гуфта шудааст ва ин зан ки аз набудани шароит, аз надонистани ҳуқуқҳояш хору зор аст, аз ҳуқуқҳои худ бехабар аст. ва агар масъулин ва уламоҳои дин ба бародараш мефаҳмонданд, агар ӯ ҳарчанд ки розӣ ҳам намешуд, ба воситаи суд инро маскун мекарданд. ғайри ин ҳаминро гуфтаниям ки агар муносибат инҳо хуб намешуду маскун ҳам мешуд ки ҷангу ҷанҷол идома меёфт, хуб мешуд ки бо қарори ҳокимияти ноҳияи Хуросон ин зан, ин модарро ба хонаи пиронсолон, ба хонаи бесоҳибон медоданд. аз ин кӯчагардии сарсону саргардонӣ, аз ин дар кӯчаҳо нишаста дар гармову сармо азоб кашида дар ба дари хонаи мардум ё ки ҷангу ҷанҷол дар хонаи бародараш, хуб мешуд дар ҳамони хонаи пиронсолон, хонаи бесоҳибон инро ҷо мекарданд. ва ҳаминро қайд карданиам ки ба қадри якдигар бирасед, ҳеҷ вақт якдигарро хору зор накунед. ғайр аз рӯзаву намоз ҳамааш пушаймонӣ дорад. инро бояд фаромӯш накунем ки дар асоси қонун ҳар як инсоне ки агар аз хонаву дар маҳрум аст, аз нигоҳубин маҳрум аст, ӯ агар ёру бародар дар хона бошад, акаву додар дошта бошад, мувофиқи қонун метавонад, мувофиқи кодекси оила аз онҳо алимин гирад ва онҳо онро таъмин карда нигоҳубин кунанд. аз ҳуқуқҳои худ бохабар бошед. дар канали Ширин Иброн обуна шавед. саломат бошед.